имрӯз тими миллии футболи кишвар бозии рафиқонаи худро бо мунтахаби ӯзбекистон соати 19 дар варзишгоҳи локомотиви шаҳри Тошканд баргузор менамояд. Даста айни замон дар макони баргузории мусобиқот қарор дошта, тамринҳои охирини худро низ ба итмом расонид. ҳайати тим аз 23 нафар иборат аст. ёдовар мешавем, ки бори охир тимҳои миллии кишварҳои ҳамҷавор соли 2011 вохӯрда буданд. дар доираи ҳамкориҳои судманди федератсияҳои футболи Тоҷикистону Ӯзбекистон ин нуҳумин дидори мунтахабҳо маҳсуб меёбад, ки дар мусобиқаҳои гуногун бо ҳам нерӯ месанҷанд. ҳамчунин дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд соати 17 вохӯрии дӯстонаи мунтахабҳои ҷавонони то 19-солаи Тоҷикистону Ӯзбекистон баргузор мегардад. Шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол рақобатҳои мазкурро мустақиман пешкаши ҳаводоронии футбол мегардонанд.